Салом духтарои аҳли гурӯҳ. Духтаракои хушрӯ, биён як бор гам ҳамин остина дар шумо бифаҳмонам. Бисёри шумо дар ҳамин остин танқисӣ мекашен духтаро. Мақсад дар вақти духтан остинотони правилния. Бо мана шогирдо шумо киртое ки духтагитонро роҳ мекунен, остино камтар нотуғрияй. Ман чанд бор дар ҳамин видео YouTube партофтагием ки остина чӣ кор кардан дар кор, чӣ хел духтан дар корай. Ҳозир ина остини мо ами атлас барш бурикай да барш камакаки часпондум. Ҳамиҷара мо бояд ҳозиражда 18 қариб 19 пора кунем бояд. Таи каш аймоз таи каш мо 21 баридагия. Дарози худаш ҳастай. Просто айбари ҳамҷаш разрез мемонем. Тамом. Духтаро бо диққат нигоҳ кунем чихе чен мекунем мекашем. Мақсади гап ки духтаро ман як бор да мекунам хе кашма видео кунам шумо да партон баъд иста хатогиё ма ислоҳ кунам. Метунам ҳам хеле кунам. Неки духтаро ҳозир ман ҳамҷа мекашам, чанд бор чен мекунам, чанд бор ҳисоб китоб ма мекунам. Дар шумо мефаҳмам ки чӣ хел чен кардан дар кор, чӣ хел ҳисоб китоб кардан дар кор, чӣ хел таи каша туғри мекунем, чӣ хел майда мекунем, чӣ хел кушод мекунем. Ҳамаша мефаҳмонам духтаро. Бо диққат фақат духтаро гӯш кунен. Иншаллоҳ шумо ҳам ёд мегирем. Остинотон туғри мешавад. Анаки духтаро гӯш кунен. Анами кунҷ ровна 2 сантиметр иҷа сафедай. Ман ягон ручка қати хат кашида наметунам, но шумо ба назар гирен 2 сантиметр. Ман хе 2 сантиметр мемонем, хе мел қати наметавад, но шумо расчётона гирен ровна 2 сантиметр. Анамҷа манами бехи амиҷа нукшсар карда то иҷара 16 сантиметр. Тарафи ки ҷое ки остинай ку мебия бахе гирд мешава ку да кирта шумо бояд ҳамҷара чен када чен кунен. Мақсад вақте ки мане китф боша, мане хи мебия, мане ҷа остинай ку манам хел. Дидестин? Ина остинай. Анами остин бояд анамиҷаш чанде ҳастай, баъд гирди таги каш мебия, шумо бояд расчёти ҳамҷа гирен. Аймо ҳамҷа 16 сантиметр, ман 16 сантиметр ҳозиражда мефурорум. Мана 16 сантиметр поён фуровардам. Намҷа як хати рост кашидам. Ин хати рост. 2 сантиметр иҷа хат кашидам. Мана мондум. Мана тарафи боло қати хат кашидам. Баъд духтаро ай рости ана ҳамҷа мана ихе чен накунен, ихе чен накунен, ихе чен накунен. Ана хе рост. Ровна 19 сантиметр монда. Мана миҷарам хат кашидем. Анака айрости анами да хати кажаги ки 2 сантиметр ай нугуш не ай хати 2 сантиметри мондаги ба мобайни анами аломати ҷамшид як хати рост мекашем. Ҳамхе чен мекунем ки чанд сантиметра. Ровна 24 сантиметрай. Як хати роста мекашем аввал. Манам хел. Баъд ами 24 ду тақсим мекунем. Ана 12 байни ҳами остин манами ҷай. Рости банди даст. Баъзанакои бузбалара намҷара 3 сантиметр мемонем. Бандои дастшон спортсмен анку занакои спортсмен анамҷара мо 3 сантиметр мемонем. Баъд духтаро ҳами 2 сантиметра ҳозиражда ягон чида ба назар нагирем ҳисоб китобда. И гӯё ки и тараф иста. Шумо ҳами байни нами хати иҷа кашидагӣ мана бинем. Хати ки иҷа да кашидаги. Иҷа не мана иҷа. Ҳамира байнша меёвена бо ира байнша меёвен. Байнои ҳамиёра бо хат мекашем. 12 6 сантиметри шид мана ҳастай. 6 сантиметр сини боло кашидам. И тарафшам ҳамихе духтаро чен мекунем. На ровна 6 сантиметр. И тарафшам ҳамихе духтаро хат кашидем. Анаи хати якам ровна 1 сантиметр мемонем. Агар бузбала боша 1.5, харобтар боша 1 сантиметр басай. Мана 1 сантиметр. Ҳамаш при нигинаи духтаро мел да болош уқа наметавад. Но ма духтарои хушрӯ чили қати нишон додистам мақсад мана куҷоҳош. Барои шумо бифаҳмед. Мана хати байн бад мо ай хати байн камакак боло 1 сантиметр чен кардем. Анаи хати байн нева бо и хати ки 2 тақсими ҷара ёфтем, ай анами хат мо поён 2 сантиметр хат мекашем. 2. Аҳамият додем иҷаш 1 сантиметр буд, иҷаш 2 сантиметр. Анака ҳамира гирдак бояд гирд шакл бояд мо бикашем. Анака гирд шакла уже мо ай нуки ира духтаро 4 кунҷа назанен. Бояд анахи камтарак тезтарак боша нукшда.
оварда ба 1 сантиметри кашдагитон мечаспонен. Манаи байнай ку хат ҳавайда камакак байнтар рафта манам хел фаҳмиден. Баъд мани хати 2 сантиметр қати поён фуроварда анаҷа туғри мекунем. бо мегум духтаро қахшру наметавада иҷа ба бисёр ҷоша мел паҳм кадестай то есть бахшиш ҷое ки мани нигинай мел қати ки мекашам хеле паҳмш кадестай. но шумо аллакай рашоти худтона медонен. ҳамиҷара ҳозир чен мекунем. Таи каш 21 и атласи ғалсай велюр атласай барои миқа мо чимчимакша камакак мемонем. анака чен кардани гирди ҳамиҷара шумо бояд бидонед. Таи каштон агар чанде ки боша ина айма 21 чен мекунам. манам хе мемонам ба болои хати кашидагии худам ман чихе хат кашидагием ку анамҷа қати рафтан мегирем куҷое ки фуромаден ана ҳамҷа қати мана духтаро 21 ман ровна 2 сантиметр ҳамҷара чиқир медозам ки хабо баъд оянда кушотар када шавад. 2 сантиметр ҳамагӣ мемона 1 2 3 қариб 4 сантиметр мемона ҷинҷак. 4 сантиметр айс бошад 4 неста дар 3 сантиметр 7 сантиметрш меша зборка кам чимчимакдор. анамхел бояд чен кунем. анамхел чен кардан мегирем то ҳамҷара найма 27 омад. духтаро дар видеои пештарам гуфта будам ки ана ҳамиҷа бояд гирдак дошта боша. ин расчёти таи каштон бояд боша. мана дидин баъд иҷа омадан хе 4 кунҷа намекунен. иҷа камакак омада ман хе нозук ранги маҳтоб хе нозук плавна меган урусо манам хе ост плавненько короче то боло хе рост мебиёен. боло бояд хе рост набоша. рости худаш не камакак нук ира мефурорем нук дошта боша. баъд кунҷакша расечка мемонено тамом. ана ай поён ҷае ки чен карден кушоди остинтона манам хе рост меравем. ай мо поёнаш разрез бояд дошта боша. манам хе камакак тарафи ҳамиса мерем то анамиҷаша намедузем. и тарафаш меша айсини дурон разрез. духтарои аҳли гурӯҳ бо диққат нигоҳ кунен. хати ки чӣ хеле ки хат кашида будам арӯи хати кашидагӣ мана биридам. агар ки ана ҳамиҷа дар вақти бисёр вақт духтарам ҷай барои чи кунҷи баъд мемонем ҳозир ҷай мак як қатор муҳра дора нигинош дар вақти бурдан ғам дод нигиноша тоза мекунам инҷара камакака мисол метавонам ки бигирам. анами қачаст манам қаҷо фақат духтаро барои ки вақте ки анамиҷа паҳми баъд мебиёяд остина духтанда анамиҷа дар пеши пешак хеле баромада места. аҳамиятин чихе иҷа на ростакай на чиқри баъд. тарзи остин асос анамихе мешавад духтаро дар куртуҳои мо тоҷикӣ куртуҳое ки мо мепӯшем тоҷико мо ана ҳами хеле остин бояд пора кунем барои ки ай мо таги кашмон дигай остино дигай мо наметавонем ани хе рост таг зада вай ранги маечни мебиёяд рубашкода меша костюмода меша хеле барои таи каши костюм рубашко ман хе рост таг биридагия. ай мо куртумон ҳамаша аҳамиятен чи дар куртаи прямо чи дар куртаи тоҷикӣ мани хе гирд мебиёяд. мо бояд ҳатман анамиҷа дошта бошем. ин набоша мана ин тарафи боло набоша. бисёр вақт ҷар шумо кам мемонем ку мани хе рост таг мезанем ия мечаспонен и бечораро кашида сини боло мебарен духтани мана ҷаша нигоҳ кунем мехеза сини болои конечно ба иҷотон қопча мезана мани хе халта зада кашо места. барои ка духтаро бо диққат нигоҳ кунем бо диққат гӯш кунен. ҳамин видеоро ки гӯш карден як бор бо як борига гӯш кунен. ҳамин ҷои нозукиёша ман шумода фаҳмондастам чӣ кор кардан дар корай. манам мисол манам ҷара ҳозир ки духтем 1 ё 2 сантиметр манам қаша боз борка медавонам диққатор ман гуфтам ку камакак чимчимак мебиёяд ай сини дарун ва чимчимакдор мебиёяд не ки вақте ки мо дарзора кашида медузем ай тарафи берун гӯё и зборка надорад остин худашон хе гирдак места. ба инша расечка мемонем. ман ятага пора кардам барои велюр буд болои ҳам намондем ҳар тараф мечирта барои ҳамқа яташа пора кардам ҳозир димшам пора мекунем. анам хеле мешава остин.